корхонаи воҳиди давлатии ширкати алюминии тоҷик ширкати азимтарини саноатии тоҷикистон маҳсуб ёфта ҷомеаи меҳнатии он кӯшиш ба харҷ медиҳанд ки на танҳо ба нишондиҳандаҳои истеҳсолию молиявӣ ноил гарданд, балки дар рушду шукуфоии кишвар беҳбудӣ бахшида ба баланд гаштани сатҳи зиндагии кормандони худ ва аҳолии маҳаллии ҷойгиршавии корхона ва умуман шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон саҳмгузор бошанд. имрӯз ширкати Талко ба қатори истеҳсолгарони азими ҷаҳонии алюминӣ шомил буда мавқеи худро дар байни ширкатҳои бонуфузи ҷаҳон пайдо ва маҳсулоти истеҳсол намудаашро ба тамоми стандартҳои байналмилалӣ ҷавобгӯ намудааст. мо металлургҳо дастовардҳои замони соҳибистиқлолиро танҳо натиҷаи ғамхорӣ ва дастгирии доимиву бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон медорем. зеро тамоми лоиҳаҳое ки имрӯз корхона ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод менамояд, аз ҷониби давлату ҳукумат дастгирӣ ёфта амалӣ гарда истодаанд. ба хотири иҷрои нақшаҳои истеҳсолӣ дар корхона корҳо дар 3 баст ҷараён дошта, дар 6 моҳи соли ҷорӣ электролизёрҳо ба маблағи 13 миллион сомонӣ аз тармим мукаммал бароварда шуда, ҳаҷми истеҳсоли алюминии хом ба 52 000 тонна расонида шуд. ба хотири иҷрои супориши сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон аз 30 январи соли 2017 ҷиҳати иҷрои протоколи ҷаласаи комиссияи доимамал оид ба таҳкими истеҳсолоти воридот ивазкунанда ва рушди содирот, корхона тасмим гирифтааст ки истеҳсоли алюминии аввалияро барои таъмини коркардкунандагони ватанӣ тадриҷан афзун намояд. чунончи корхона дар нимсолаи аввали соли 2017 беш аз 985 тонна сими ғафс ва варақаҳои алюминӣ истеҳсол намуд ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2016 670 тонн зиёд мебошад. дар чорабиние ки бахшида ба рӯзи металлургони тоҷик дар корхонаи воҳиди давлатии ширкати алюминии тоҷик баргузор гашт, намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва ширкати Талко ширкат ва суханронӣ намуданд. қайд гардид ки ширкат бо кормандони худ ифтихор дорад ва дастовардҳои баланди меҳнатиро ки дар натиҷаи заҳмати софдиданаи ҷомеаи меҳнатии бисёр ҳазорнафараи корхона ба даст омадааст қадр менамояд. аз корманди истеҳсолоти рехтагарӣ ва корманди корхонаи воҳиди давлатии ширкати алюминӣ будан ман фарқ мекунам, зеро корхона ба ман ҳамчун хонаи дуюм аст. ҳар рӯз бо таби хуш ба кор омада, бо ҳамкорон корро иҷро карда, бо таби баланд ба хона меравем ва корхона барои мо дар рӯзҳои истироҳат шароитҳои зиёде муҳайё кардааст. дар хизмати кормандон санатория профилакторияи корхона ҳаст, хонаҳои истироҳатӣ, инчунин истироҳатгоҳ ҳаст барои фарзандони кормандон, истироҳатгоҳи бачагонии Ширкен амал мекунад. ба буҳрони иқтисодӣ нигоҳ накарда корхона имрӯз хеле хуб фаъолият дорад ва шабонарӯзона қариб 300 тонна маҳсулот бо навъи лозимӣ мо истеҳсол карда месупорем. дар доираи чорабиниҳо бахшида ба рӯзи металлургон расми кормандони беҳтарин дар лавҳаи ифтихори корхона овехта шуда, коллективи сехҳо ва шӯъбаҳое ки ғолиби мусобиқаи меҳнатии корхона гардиданд бо мукофотҳои пуливу молӣ сарфароз гардиданд. ба беҳтаринҳо унвони лауреати корхонаи воҳиди давлатии Талко дода шуд. меҳнаткашоне ки ба натиҷаҳои баландтарини истеҳсолӣ ноил гардиданд ба гирифтани мукофотҳои давлатӣ пешбарӣ гардиданд. пас аз анҷоми чорабинии тантанавӣ барномаи рангини консертӣ бо иштироки санъаткорони хонаи фаранги шаҳри Турсунзода ва истеъдодҳои ҷавону навраси маркази эҷодиёти кӯдакону наврасони назди кумитаи иттифоқи касабаи корхона манзури аҳли заҳмат ва меҳмонони чорабинӣ гардид.